салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Дунёи рангини кӯдакон. Мегузорем ба қисми дуюми мафҳумҳо. Дар ин ҷо мафҳуми занҷир омада шудааст. Мафҳуми занҷир чӣ тавр бофта мешавад? Ҳамин хел ҳама вақт риштаро дар ангуштамон тоб дода, қисми зиёдашро дар ангуштамон тоб дода, қисми камашро дар ин ҷо тоб медиҳем дар ангушти дигар. ҳамин хел симаки бофандагиро аз пеш андохта ан ҳамин хел мебарорем ва занҷирро ҳамин хел давом медиҳем. ан ҳамин хел чӣ хеле ки шумо мебинед, бисёр оддӣ аст занҷир. чанд донае ки ба мо дар кор бошад, ҳамон миқдор занҷир мебофем. ман барои фаҳмидани шумо ҳамин қадар бофтам ва дар ин ҷо мафҳуми ба фосила бофтан чӣ хел аст ба шумо нишон медиҳам. пас аз занҷир симаки бофандагиро як маротиба ҳамин хел тоб дода ва дар ҳамин сурохӣ меандозем. Як маротиба ҳамин хел кашида мебарорем. занҷирро ки кашида баровардем, як маротиба аз ду тояш, дар ин ҷо се то аст, аз ду тояш мебарорем. боз як маротибаи дигар мебарорем. ин мешавад ба фосила бофтан. боз ҳамин хел такрор мекунем. як маротиба аз ду тояш мебарорем, боз як маротибаи дигар аз ду тояш, боз ҳамин хел тоб дода ҳамин хел давом медиҳем. агар аҳамият диҳед, бисёр осон аст. ҳамин хел тоб додам, дар сурох медозем. боз ҳамин хел тоб дода ду маротиба мебарорем. як маротиба, ду маротиба. чӣ мебинед? мафҳуми ба фосила бофтан ҳам тамом шуд. дар ин ҷо мафҳуми дигар аз қафо бофтан. ман ба шумо нишон медиҳам аз қафо бофтан чӣ хел аст. симаки бофандагиро ҳамин хел гирифта аз дохили ҳамин бофта меандозем. ҳамин хел аз дохили ҳамин бофта андохта як маротиба бароварда, боз як маротибаи дигар мебарорем. ҳамин хел боз давом медиҳем. аз дохили бофта андохта ҳамин хел мебарорем. инро мафҳуми аз қафо бофтан мегӯям. ҳамин хел
خیلی از قفا بافتیم. همین شکل رو گرفت. در اینجا مفهومی در یک نقطه 3 تا بافتن آمده است. من این رو همین خیلی نشان میدهم که در یک نقطه 3 تا چه خیلی میبافیم، یعنی مثل جفت بافتن در یک جا یک بار 3 تا میبافیم، 1 تا 2 تا 3 تا. اما این را تنها برای یعنی فهمیدن شما نشان دادم این در کجا می آید، در کدام وقت استفاده میشه و من در وقت بافتن بازیچه ها باز به شما میفهمونم. در اینجا مفهوم های ما همش تمام شدن. خلاصه مفهوم ها اساسی بافندگی ما به حساب می روند. از همین سبب ما باید پیش از همه چی معنا داشتن آنها را دانیم و مفهوم ها را حتما آموزیم. در همین جا نوار امروزه ما به انجام می رسد. تا نوارهای آینده در امان خدا باشید. خیر.